шаҳри роғун яке аз минтақаҳои аграрии мамлакат ба шумор рафта дар ин ҷо соҳаи боғпарварӣ хеле рушду нумӯ кардааст. Дар ҳудуди шаҳр имрӯз садҳо гектар боғҳои нав бунёд карда шуданд. Иқлими минтақа барои парвариши қариб ҳама намуди меваҳо мутобиқ мебошад. Дар ҷамоатҳои ҳудуди шаҳр қариб ҳамаи дарахтони зиннатбахшу мевадор аз қабили себ, нок, олу, чормағз, олуча, зардолу, тут, гелос, бодом ва ғайра мероянд. Ҳамасола бо ҷалби аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кооперативҳои истеҳсолӣ дар шаҳри роғун ҳосили фаровон рӯёнда мешавад. Дар баробари рушди дигар соҳаҳо боғдорӣ низ дар ин ҷо таи солҳои ахир тақвият дода шудааст. Натиҷаи ҳамин заҳматҳои шабонарӯзии кишоварзони роғуншаҳр аст ки сол то сол аз боғҳои ҳудуди шаҳр даҳҳо тонна мева ҷамъоварӣ карда мешавад. таъсиси хоҷагиҳои деҳқонӣ дар ин ҷо на танҳо бозорҳои шаҳри роғун, балки дигар фурӯшгоҳҳои ҷумҳуриро бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар тамоми фаслҳои сол таъмин мекунад. боғпарварон ҳама қитъаҳои заминҳои дар ихтиёр доштаи худро самаранок истифода бурда, дар ҷойҳои бекормонда кишти картошка ва дигар зироатҳоро ба роҳ монданд. дар деҳаи дурдасти зебоманзари луғури ҷамоати деҳоти сичароғи шаҳри роғун имрӯз садҳо гектар боғҳои нав бунёд карда шуданд. иқлими минтақа барои парвариши қариб ҳама намуди меваҳо мутобиқ мебошад. хоҷагии инфиродии эмомалии шаҳри роғун аз соли 1999 фаъолият мекунад. аҳли заҳмат ҳамасола аз ин боғ аз 30 то 50 тонна мева ҷамъоварӣ мекунад. алҳол дар ин боғ дар майдони беш аз 10 гектар меваҳои гуногун мавҷуд аст ки алҳол хоҷагидорон ба ҷамъоварии гелос, олуча ва тут машғуланд. ҳамчунин дар ин боғ ҳар порча замин самаранок истифода шуда дар заминҳои бекорхобида кишти гандум, ҷав, картошка, нахӯд, лӯбиё, офтобпараст ва дигар зироатҳо ба роҳ монда шудааст. картошка, помидор, болгарӣ, гандум, ҷав, зиғир, ҳама ҳамин чизоро кишкардагӣ. маҳсулотое ки барои хоҷагӣ тайёр кардастем, мисол боз зиёдтиша ба дар бозорҳои ҷумҳурӣ бурда ба як нархҳои дастрас ба аҳолӣ пешниҳод мекунем. миннатдорем аз ҳукумати ҷумҳурӣ ки ҳамин заминҳоро пешниҳоди мо кардан. имрӯз мо ҳамин заминҳоро самаранок истифода бурда ҳастем. мақомоти иҷроии ҳукумати давлати шаҳри роғун мо машварат медиҳад, моро хай тасвия медиҳад ки замини самаранок истифода барем. ҳидоятҳои пешвои миллата сармашқи кори худ кардем. мо ҳамун дар як ваҷа замини холӣ ҳамин сол мондагӣ нестем дар ягон ҷо. таъсиси ҳамин гуна хоҷагиҳои деҳқонист ки на танҳо бозорҳои шаҳри роғун, балки дигар фурӯшгоҳҳои ҷумҳурӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар тамоми фаслҳои сол таъмин мебошанд. шуғли асосии мардуми ин маҳалро зироаткорию боғдорӣ ва чорводорӣ ташкил медиҳад. картошкапарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромади шаҳр ба ҳисоб рафта яке аз сарчашмаҳои фаровонҳосилӣ дар истеҳсоли картошка ин дарёфти тухми хушсифат ба ҳисоб меравад. кишоварзон дар заминҳои худ намудҳои картошкаҳои ба иқлими минтақа мутобиқро кишт карданд. аз рӯи таҳлили мутахассисон дар натиҷаи истифодаи самараноки обу замин ва кишти такрорӣ имсол маҳсулоти кишоварзӣ афзудааст. ҳамин аст ки имсол низ дар ҳудуди шаҳри роғун майдони кишти картошка зиёд карда шуд. ман ҳамчун пири 80-сола миннатдори хидмат ба ҷаноби оли президенти ҷумҳурии Исоҳи Эмомали Раҳмон мерасонам ва ба роҳбарони шаҳри роғун мерасонам ки моро дастгирӣ мекунанд. замин мехӯронам, мепӯшонам ва шуора мисол бо соҳиби савод мекунам. ёдовар мешавем ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон 27 апрел зимни суханронӣ дар мулоқот бо роҳбарон ва фаъолони вилояти хатлон дар ноҳияи данғара аз ҷумла иброз доштанд ки тибқи пешгӯии ташкилоти озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид соли 2023 нисбат ба солҳои пешин аз нигоҳи таъмини аҳолӣ бо маводи ғизоӣ боз ҳам вазнинтар шуда истеҳсоли ғалладона дар ҷаҳон нисбат ба солҳои қаблӣ кам мегардад ва шумораи нафароне ки ба хатари гуруснагӣ дучор мешаванд ба 220 миллион нафар мерасад. бинобар ин кишоварзонро мебояд ки дар чунин вазъият ба рушди соҳаи кишоварзӣ беш аз ҳар вақти дигар диққати аввалин дараҷа дода кишти зироат ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро боз ҳам зиёд намоянд ва бозори истеъмолии мамлакатро дар ҳама фаслҳои сол бо маводҳои озуқа таъмин кунанд. дар чунин шароит танҳо бо саъю талоши ҳарчи бештари ҳар шаҳрванди мамлакат ва истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда аз ҷумла обу замин мо метавонем ба ҳадафҳои стратегии ҷумҳурӣ таъмин намудани фаровонии бозори истеъмолӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолии мамлакат муваффақ гардем. барои афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мо ҳамаи имконоти зарурӣ пеш аз ҳама обу замин, таҷриба, деҳқонони асил ва мардуми заҳматқарин дорем.